ассалому алайкум дӯстони азиз, пеш аз ҳама мехоҳам ҳар яки шуморо бо фаро расидани моҳи мубораки рамазон саймона табрик кунам. Бигзор ин моҳи муқаддас ба дили шумо оромӣ оварад, фикрҳои шуморо пок созад ва имонатонро қавӣ гардонад. Бигзор Аллоҳ рӯзаҳои шумо, дуоҳои шумо ва ҳамаи корҳои неки шуморо қабул кунад. Бигзор дар хонаҳои шумо сулҳ бошад, дар дилҳоятон нур бошад ва дар зиндагиятон баракат зиёд шавад. Рамазон моҳи сабр, меҳрубонӣ ва шукргузорист. Аз таҳти дил орзу мекунам ки ҳар яки шумо ин моҳро бо имон ва бо фоида гузаронед. Акнун ба футбол мегузарем. Дирӯз бозиҳои плей-оффи Лигаи Чемпионҳо баргузор шуданд ва воқеан чизҳои зиёд рух дод. Эҳсосот бисёр буд. камбекҳо дидем, хатогиҳо шуданд, кортҳои сурх буданд ва бозингарон маҳорати худро нишон доданд. Имрӯз мо оромона ва як ба як ин бозиҳоро баррасӣ мекунем. Мегӯем кадом даста хуб бозӣ кард, кадом даста ноумед кард ва пеш аз бозиҳои ҷавобӣ чӣ хулоса баровардан мумкин аст. Пас ба роҳат нишинед, чунки шаби дирӯз дар Лигаи Чемпионҳо барои суҳбат мавзӯи зиёд дод. 5-2 дӯстон, 5-2 Галатасарай Ювентусро пурра шикаст дод. Онҳоро аз ҳар тараф фишор дод ва нишон дод ки дар ин шаб аз онҳо қавитар аст. То ҳол бовар намекунам ки дирӯз чӣ бозиро тамошо кардем. Ин танҳо як ғалаба набуд, ин нишон додани қувва, характер ва фарқи сатҳ буд. Агар росташро гӯям, бо он қадар имкониятҳое ки Галатасарай дар охири бозӣ сохт, онҳо метавонистанд 7 гол ҳам зананд. Ин қадар бартарӣ доштанд ва ин қадар озодона ҳамла мекарданд. Ин як бозии ҳақиқатан даставӣ буд ва ҳамзамон нишон дод ки Ювентус дар қисми дуюм чӣ қадар сус буд. Ҷолибаш он аст ки Осимхен дирӯз гол назад, вале даста 5 гол зад. Ин маънои онро дорад ки бозӣ танҳо ба як нафар вобаста нест. Ӯ худаш гол назад, аммо кори хеле муҳим кард. Ҳамеша муҳофизонро зери фишор мегузошт, прессинг мекард, хатогӣ маҷбур мекард. Голҳои чорум ва панҷум маҳз аз фишор ва муборизаи ӯ сар шуданд. Энергияи ӯ хеле баланд аст, як лаҳзаам ист намекунад, вале ҳатто бегол ҳам таъсири ӯ дар майдон хеле ва хеле калон буд. Бозӣ осон оғоз нашуд. Галатасарай зуд ҳисобро кушод, пас Ювентус бозиро гардон ва 2-1 пеш баромад. Купменерс 2 гол зад ва то танаффус италиёвиҳо пеш буданд. Ба назар мерасад ки онҳо бозиро назорат мекунанд, аммо дар қисми дуюм ҳамаи чиз дигар шуд. Галатасарай баромад ва 4 гол зад. 4 гол дар як қисми бозӣ ин аллакай нишон медиҳад ки даста чӣ қадар омода ва қавӣ буд. Ноа Ланг бозии хеле хуб нишон дод, 2 гол зад ва ҳаракатҳояш хеле зебо буданд. Ӯ оромона имкониятҳояшро истифода бурд. Флангҳо низ хеле фаъол буданд. Бариш Йилмаз дар тарафи рост хуб беҳтарин бозӣ кард ва доимо ба муҳофизати чапи Ювентус мушкилӣ меовард. Бо минатдории ӯ аввал Камбиасо корти зар гирифт ва Лучано Спалетти аз тарс ӯро аз майдон гирифт ва ба ҷои ӯ Хуан Кабал ба майдон баромад. Аммо Йилмаз ӯро низ ба 2 корти зар чинонд ва бо корти сурх аз майдон берун рафт. Беҳтарин бозиро динашаб бозингари турк нишон дод. Бозингаре ки аз курсии Ювентус баромад дар муддати кӯтоҳ 2 корти зар гирифт. Ин кори бисёр беандиша буд ва ба дасташ зарар расонд. Барои Галатасарай бошад, ин боз як бартарӣ иловагӣ шуд. Санчес баъди як лаҳзае ки Осимхен фишор овард, гол зад. Бое дар дақиқаи 86 голи охиронро зад, аммо ҳатто баъди панҷумин гол ҳам Галатасарай ором нашуд. Аз дақиқаи 87 то 92 онҳо бозам фишор меоварданд, гӯё ҳисоб ҳанӯз баробар бошад. Ҳамчун тамошобини бетараф хуш аст дидани Осимхен дар марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳо бародарон, махсусан дар даври 1/8. ӯ ба бозӣ энергия ва ҳаракати зиёд меорад ва чунин бозӣ номи ӯро бозам баландтар мекунад. Акнун бозии ҷавобӣ дар Италия мешавад. Албатта дар хонаи Ювентус худро беҳтар ҳис мекунад ва бозӣ кардан бар зидди онҳо осон нест. Аммо 5-2 ва 3 голи фарқият баъди бозии аввал бартарии хеле калон аст. Агар ба назар гирем ки Ювентус ин мавсим устувор нест, метавон гуфт ки имконияти гузаштани Галатасарай хеле зиёд аст, чунки агар онҳо дар бозии ҷавобӣ ҳатто 1 гол зананд, баргаштани Ювентус хеле душвор мешавад. Ин кори идеалӣ аз ҷониби Галатасарай дар бозии аввал буд. Онҳо ин натиҷаро ҳатто орзуам намекарданд. Ман танҳо мехостам ки дар ин шаб Осимхен ҳам гол мезад, вале ҳатто бегол ҳам ӯ кори худро анҷом дод. Як паси голӣ дод, муҳофизатро зери фишор гузорд ва нишон дод ки бозингари сатҳи баланд аст. 5-2 ва ин як қадами ҷиддӣ ба сӯи даври баъдӣ мебошад.
дӯстон, мо аз рекламаи букмекерӣ пурра даст кашидем ва ҳоло танҳо чизеро тавсия медиҳем ки воқеан фоида дорад. Футбол ин танҳо бозӣ нест, ин тарзи зиндагӣ аст ки дар он саломатӣ ва қувваи организм ҷойи аввалро мегирад. Вале ҳамин қоида дар зиндагии ҳаррӯзаам кор мекунад. Маҳз барои ҳамин мо қарор додем ки мағозаи худро кушоем. MG Bio бо маҳсулотҳои гиёҳӣ барои дастгирии саломатӣ. Ин маҳсулотҳо барои қавӣ кардани иммунитет, гирифтани вазн ва зиёд кардани қувваи мардонагӣ пешбинӣ шудаанд. Доставка ба тамоми Россия анҷом дода мешавад. Агар хоҳед ба саломатии худ ғамхорӣ кунед, метавонед ба рақамҳои дар экран навишта шуда муроҷиат намоед. 3-2 ва ин як ғалабаи бо характер барои Париж Сен-Жермен бар зидди Монако буд. Аз ҳисоб 0-2 қафо мондан ва баъд 3-2 пирӯз шудан осон нест. Ин нишон медиҳад ки даста рӯҳия дорад, аммо ин ҳамзамон як огоҳӣ аст, чунки чунин оғози суст на ҳамеша бахшида мешавад. Монако бозиро хеле хуб оғоз кард. Онҳо фаъол ва ҷасурона ҳамла карданд ва қариб ҳар як имконияташонро истифода бурданд. Флорин Балагун 2 гол зад, 2 имконият дошт, 2 гол кард. Ором ва дақиқ. Ҳангоми ҳисоби 0-2 Монако бояд ин натиҷаро нигоҳ медошт, махсусан дар майдони худ. Онҳо медонанд ки дар бозии ҷавобӣ дар Париж дар Парк де Пренс бозӣ кардан хеле душвор мешавад. Аммо онҳо имконияти худро чӣ аз даст доданд. Лаҳзаи муҳим ҷароҳати Дембеле дар қисми аввал. Ба ҷояш Дезере Дуе баромад. Маҳз ҳамин ивазкунӣ бозиро тамоман дигар кард. Вақте ки ӯ ба майдон баромад, ҳисоб 0-2 буд. Баъд аз он ПСЖ бештар фишор овард. Дуе тарс накард, тӯбро гирифт, ба пеш рафт ва масъулиятро бар дӯш гирифт. ӯ 2 гол зад ва натиҷаро дигар кард. Беҳуда нест ки ӯро вориси Неймар мегӯянд. Ҳамзамон Витиня пеналтиро назад. Агар ӯ мезад, шояд бозӣ зудтар тағйир меёфт. Аммо ҳатто баъди ин хато ПСЖ роҳ афтода нашуд ва ҳамла карданро идома дод. Ин нишон медиҳад ки даста аз ҷиҳати равонӣ қавӣ буд. Аз тарафи Монако мушкилот дар дифоъ сар шуд. Муҳофиз Фас ба дарвозаи дастаи худ пеналти овард. Ин хатои калон буд. Хушбахтона барои онҳо Витиня назад. Аммо баъди корти сурхи Александр Головин вазъиятро бозам вазнинтар кард. Бо 10 нафар бар зидди ПСЖ бозӣ кардан хеле душвор аст. ПСЖ фишорро зиёд кард ва метавонист боз бештар гол занад. 3-2 барои Монако ҳанӯз натиҷаи на он қадар бад буд. Аммо бояд гуфт ки ПСЖ бозам бозиро сус оғоз кард. Ин бори аввал нест. Онҳо аллакай дар бозии гузашта дар чемпионат аз Рейнс бо ҳисоби 3-1 мағлуб шуданд. Ин нишон медиҳад ки даста комилан устувор нест. Баъзан дифоъ хато мекунад, баъзан ҳамла самаранок нест. онҳо ҳоло дар беҳтарин форма нестанд. Дар Лигаи Чемпионҳо ҳамаи чиз мумкин аст. Монако метавонад дар Париж кӯшиш кунад ки камбек кунад. Ин мусобиқаест ки дар он сюрпризҳо бисёранд. Аммо ПСЖ бояд фаҳмад ки дар марҳилаҳои баъдӣ рақибон бозам қавитар мешаванд. Агар онҳо бозиро боз суст оғоз кунанд бар зидди дастаҳои сатҳи баланд, ин метавонад ҷазо дошта бошад. Луис Энрике бояд бо бозингаронаш ҷиддӣ суҳбат кунад. Плей-офф ҳоло оғоз шудааст, вале муҳимтарин бозиҳо ҳанӯз дар пешанд. Даста бояд устувортар шавад. Характер нишон додан хуб аст бародарон, аммо беҳтар аст бозиро аз аввали бозӣ зери назорат гирифт. ПСЖ пирӯз шуд, аммо саволҳо дар бораи бозии онҳо ҳанӯз боқӣ мемонад. 1-0 Реал Мадрид дар майдони Бенфика ғалаба кард. Росташро гӯям, ман ин натиҷаро интизор будам. Ман ҳис мекардам ки Мадрид намеояд то боз осон хол аз даст диҳад ё мағлуб шавад. Ин даста дар бозиҳои муҳим одат кардааст ки ҷавоби ҷиддӣ диҳад. Аз дақиқаҳои аввал маълум буд ки онҳо бо диққат ва бо нақша бозӣ мекунанд. Онҳо медонистанд ки ин танҳо як бозӣ нест, балки масъалаи обрӯ ва характер аст. Дар бораи Арбелоа бояд гуфт ки ӯ як чизи муҳимро аз Карло Анчелоти омӯхтааст. Дар Реал лозим нест ҳамаи чизро душвор кард. Вақте ки дар даста ин қадар бозингарони қавӣ ҳастанд, беҳтараш содда бозӣ кард. вазифаи асосӣ ин аст ки заштаро дуруст ташкил кунӣ, хатҳоро ба ҳам наздик нигоҳ дорӣ ва тартибро гум накунӣ. Ба ҳамлагарон бошад, бояд озодӣ диҳӣ, то онҳо бо маҳорати худ бозиро ҳал кунанд. Дар чунин даста аз ҳад зиёд фармон додан лозим нест, ба онҳо бовар кардан муҳим аст. Росташро гӯям, кори мураббӣ дар Реал аз баъзе тараф осонтар менамояд, чунки сатҳи бозингарон хеле баланд аст. Бозингарони сатҳи ҷавонӣ зиёданд, таҷриба доранд, сифат доранд. Фақат лозим аст ки дар қафо тартиб бошад ва даста хатои оддӣ накунад. Дар ин бозӣ дифоъ беҳтарин буд. Бенфика имкониятҳои равшан кам дошт. Ин нишон медиҳад ки нақшаи дифоӣ дуруст кор кард. Акнун дар бораи гол. Винисиус Жуниор
зарбаи хеле зебо аз берун аз ҷаримагоҳ зад. Ин лаҳзаи сатҳи баланд буд. Аз ҳамин сабаб ман мегӯям барои ман аз Винисиус муҳимтарин бозингари Реал аст. Килиан Мбаппе бисёр гол мезанад ва омораш хуб аст, аммо вақте ки бозӣ душвор мешавад ва як лаҳзаи махсус лозим аст, одатан Винисиус чизи дигар мекунад. Ӯ ҷуръат дорад, масъулият мегирад ва кӯшиш мекунад бозиро кушояд. Ин гуна бозингарон дар бозиҳои сахт фарқият месозанд. Ӯ боз як хусусияти дигар дорад бародарон. Дар майдони рақиб ҳамеша мухлисони онҳоро асабонӣ мекунад. Ӯ тарзи бозии фаъол дорад ва диққатро ба худ мекашад. Аз ҳамин сабаб гирди номи ӯ ҳамеша баҳс мешавад. баъзеҳо ӯро дӯст медоранд, баъзеҳо танқид мекунанд, аммо равшан аст ки ӯ ба бозӣ таъсир мерасонад ва ҳузураш дар майдон ҳис мешавад. дар бораи он ҳолат бо бозингари ҷавони Бенфика агар воқеан сухани бад ё нажодпарастона гуфта шуда бошад, ин бояд ҷазо гирад. Футбол ҷои эҳтиром аст ва чунин чизҳо набояд бошад. Аммо агар далели равшан набошад, пас набояд зуд айбдор кунем. ҳоло исботи дақиқ нест. ӯ даҳонашро бо либос пӯшонд ва шояд чизе гуфт, аммо мо медонем ки Винисиус эҳсосотӣ аст ва баъзан лаҳзаҳоро калон нишон медиҳад. барои ҳамин беҳтар аст аввал тафтиш шавад ва баъд қарор гирифта шавад. аз нигоҳи бозӣ Реал кори худро оромона анҷом дод. ин ғалабаи калон аз рӯи ҳисоб нест, аммо хеле муҳим аст, махсусан дар меҳмонӣ 1-0 натиҷаи арзишманд мебошад. даста бо сабр бозӣ кард, шитоб накард, хатои зиёд накард ва интизор шуд то лаҳзаи мувофиқ пайдо шавад. вақте он лаҳза омад, сифати бозингар ҳалкунанда шуд. ҳамчун тамошобини бетараф мегӯям ки чунин пирӯзӣ нишон медиҳад ки Реал дар бозиҳои калон чӣ гуна фикр мекунад. онҳо медонанд ки ҳамеша лозим нест зебо бозӣ кунӣ, муҳим натиҷа аст. баъзан як гол кифоят аст агар дифоъ мустаҳкам бошад ва даста бо консентратсия монад. ва ростӣ вақте ки Реал бозӣ мекунад, агар онҳо пирӯз шаванд, то ҳам метавонӣ аз он лаззат барӣ. на танҳо мухлисони онҳо, балки ҳар касе ки футболро дӯст медорад метавонад аз чунин бозии бо тартиб ва аз як лаҳзаи зебо баҳра барад. табрик ба Реал Мадрид. онҳо бо сабр ва интизом бозӣ карданд ва натиҷаи лозимаро гирифтанд. акнун ҳамаи чиз дар дасти онҳост ва агар ҳамин тартибро нигоҳ доранд, метавонанд бозам пеш раванд. ва ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал удмон шударо аз ёд набароред. бо шумо мисли вақтан Муҳаммад Гаиров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.